додситонии кулли тоҷикистон мегӯяд кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ё спат то ҳанӯз ҳизбу созмонҳоеро ки дар тоҷикистон террористиву экстремистӣ эълон шудаанд мамнӯъ эътироф накардаанд. ин матлаб дар нишасти мушкилоти амнияти осиёи марказӣ, омилҳои минтақавӣ, таҳдидҳои нав ки маркази тадқиқоти стратегии тоҷикистон ва созмони дӯстони Русия созмон дода буданд, садо дод. О признании террористическими экстремистскими организациями партии исламского возрождения Таджикистана и группы аз рӯзи созмони экстремистиву террористӣ эълон кардани ҳинит ва гурӯҳи 24 ва дигар созмонҳо дар тоҷикистон муддати муайяне гузаштааст, аммо дар кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастҷамъӣ масъалаи эътирофи ин созмонҳо чун созмонҳои экстремистиву террористӣ дар қаламравашон ҳатто баррасӣ нашудааст. шомил кардани ин созмонҳои мамнӯъ дар тоҷикистон дар феҳрасти ягонаи созмонҳои экстремистиву террористии созмони паймони амнияти дастҷамъӣ ба андешаи мо кафили муваффақият дар мубориза ба экстремизм ва терроризм мебошад. Этих организаций на территории этих государств таковыми и принятие комплексных мер на основе двусторонних соглашений также является залогом успеха и противодействия экстремизму и терроризму. сабаби аз сӯи кишварҳои узви спад эътироф накардани созмону гурӯҳҳои дар тоҷикистон экстремистиву террористӣ унвоншударо таҳлилгарон бар уҳдадориҳои он кишварҳо назди дигар созмонҳои байналмилалӣ медонанд. Видно, что это сшито, в общем-то, белыми нитками, поэтому ин як масъалаи шубҳаангез аст. аз ин рӯ ҳеҷ кадоме аз кишварҳои аъзои спад бо тоҷикистон ҳамраҳ намешавад. ин кишварҳо пеш созмонҳои дигари байналмилалӣ эҳсоси масъулият мекунанд. касеро беасос наметавон террорист эълон кард. агар гурӯҳҳои сиёсии амсоли ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон, гурӯҳи 24 ва дигар созмонҳои сиёсӣ террористӣ эълон мешаванд, дигар ин як қазияи сиёсӣ аст. намояндаи додситонии кулли тоҷикистон бархе аз созмонҳо ва кишварҳои аврупоиро низ ба хотири пуштибонӣ аз ҳизбу созмонҳои мамнӯъ дар тоҷикистон муттаҳам донист. шоҳин талбакзода намояндаи додситонии кулли тоҷикистон мегӯяд бархе аз аъзо ва раҳбарони ин созмонҳои экстремистиву террористӣ дар полиси байналмилалӣ таҳти рамзи сурх барои ҷустуҷӯ ва боздошт қарор доранд, аммо бархе кишварҳои аврупоӣ ба ҷои боздошт ва истирдод ба тоҷикистон ба онҳо паноҳгоҳи сиёсӣ додаанд. аммо то ҳанӯз аз тарафи аксар кишварҳо онҳо баъси ҳизбу ҳаракатҳои сиёсӣ ба истилоҳ оппозитсионӣ дониста шуда. бар асоси иттилои вазорати корҳои дохилӣ дар 2 соли ахир аз кишварҳои хориҷ ба тоҷикистон беш аз 20 шаҳрванди кишвар истирдод шуданд. аксари онҳо дар Русия боздошт гардиданд. дар миёни онҳо фаъолони гурӯҳи 24 ва аъзои ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломии тоҷикистон низ мебошанд ки баъдан дар тоҷикистон ба муҳлатҳои тӯлонӣ ҳукми зиндон гирифтаанд.